ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров. Тамошобинони азиз, имрӯз якчанд ахборотҳои нав ба маълумоти шумо мерасонем. То охири навор бо диққат гӯш кунед. Аввалин ахбороти мо корт бо изи ангушт. Талаботи нав барои муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Дар кортҳои интиқолдиҳандаи электронӣ бо маълумот дар бораи хориҷиён ҷой дода мешавад. Шурӯъ карда аз 29 декабр Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия ба додани кортҳои пластикӣ ба муҳоҷирон шурӯъ мекунад. Яъне ки ин корт махсус барои ҳама намуд ҳуҷҷатгузориҳоро дар дохилаш ворид кардан мебошад. Дар дохили корт метавонанд ки дар бораи ҳамон шахсият маълумотҳо пур кунанд, яъне ки ном, фамилия, отчество ва пропискаш даки ҷой патент дора ё ки надора, умуман ҳама маълумотҳо дар бораи ҳар як муҳоҷир дар дохили ҳамон корт ворид карда мешавад. Ва ин қарор аллакай аз моҳи январ ба амал медрояд. Шурӯъ карда аз 29 декабр додани кортҳоро шурӯъ мекунанд ва аз моҳи январ аллакай ба амал медрояд. Ҳар як муҳоҷире ки дар Россия қарор дорад бояд ҳамин гуна корти пластикии худша дошта бошад. Шакли ҳуҷҷате ки аз ҷониби шаҳрванди хориҷӣ ё шахси бешаҳрванд гузаштани ба қайдгирӣ ва аксбардории ҳатмии давлатии изи ангуштро дар бар мегирад, дар шакли корт бо интиқолдиҳандаи электронии маълумот таздиқ карда мешавад, гуфта мешавад дар лоиҳаи ҳуҷҷат. Ва инчунин ин ҳуҷҷат муқарраротеро дар бар мегирад ки тибқи он кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи Федератсияи Россия риояи талаботи ҳатмии супоридани имтиҳон аз забони русӣ, таърих ва қонунгузории Федератсияи Россияро месанҷад. Ахбороти навбатӣ оиди қарори Рустами Эмомалӣ барои кӯмак ба ниёзмандон дар арафаи 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. Шаҳрдори Душанбе қарор кардааст ки ба ятимону маъюбон, оилаҳои камбизоат, шахсони ниёзманд бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмакпулӣ дастрас карда шавад. дар мавриди ҳаҷми кӯмакпулӣ иттилооте дода нашудааст. Танҳо зикр гардидааст ки онҳо бояд аз кадом манбаъ таъмин карда шаванд. Яъне ки оиди сумаш гуфтагӣ нестанд ки чӣ қадар маблағ ба ҳар як оилаи камбизоат, ҳар як оилаи ниёзманд ҷудо мекунанд, вале танҳо зикр кардагианд ки онҳо бояд аз кадом манбаъ таъмин карда шаванд. Роҳбарон муваззаф шуданд ки аз ҳисоби сарпарастон, фондҳои хайрия ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар доираи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ барои расонидани кӯмаки моддӣ ба тарбиятгарони мактаби интернатҳо ва шахсони яккаву танҳо тадбирҳо андешанд. Ин дар ҳолест ки ҳамасола дар арфаи ҷашну маросимҳо ва аз мақомдорону афроди доро даъват карда мешавад ки дар доираи имкониятҳо ба қишрҳои ниёзманд кӯмак кунанд. тамошобинони азиз, ба ҳамин видео мона ҷамъбаст мекунем ва агар ягон савол дошта бошед метавонед ки саволотона дар инстаграми мо равон кунед. дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.